салому алайкум дӯстон. Як роҳи дигаш ҳаст. Дар ҳолате ки каналҳои ҳами тоҷикистоно ғам бита, мақсад затикат кина бичаспа. Дар ҳамин ҳолат мақсад ки мавҷаи боло пирра качестваш мисол максимални баланд боша, агар бичаспа, ба шумо тавсия медиҳам бародар. Агар ки лагани 91 харидан натунистен, галовкаи оригинал иёзи галовкаи кабути сирхи ё намешавад. Галовкаи оригинали пеш набудан ку сабсафед ана мода қой дави кор мекунад. Мақсад ки и кӯнода хитоида ози ғам доисан. Нигоҳ кунед каями качества ҳами қашида бод чил шида бод 99 мебаровад 98 мебаромад. ҳами қайме ки качества камай. Проблемаи техникӣ шидаги аст. Барои ҳамин бародаро тавсия медиҳам ки лагани 90 ё 101 бигиред. Агар ки мисол антеннаи 91 надошта бошед, галовкаи оригинал бизанед, иншоаллоҳ соз мешавад. Бепарво бародаро, тамошои форум.